Значит, ты, Абдугафур, будешь у нас президентом нашей школы. Абдуғафур, ту расман президенти мо шудӣ ва ту Динара ҷонишини ӯ мешавӣ. Бояд ҳардуи шумо девони вазирони худро ташкил кунед. Ин кори хеле бомасъулият аст барои шумо. абдуғафур абдуғафуров президенти мактаби хусусии Оксфорди шаҳри Хуҷанд интихоб шуд. мактабиён аз 9 номзад ба ӯ бартарӣ доданд. ин аввалин интихоботи ин хонандаи 15-сола буд ки барояш илҳом дод то орзуи парвозҳои баландтарро кунад. میخوام در آینده هم پرزیدنت شوم یا در یگان کارخانه مؤسسه یا در یگان بانک کلان شوم لیدر شوم مقصد. аммо барои Динара Бобобекова ки низ номзади президентӣ буд, ҳамагӣ чанд овоз нарасид. ман аз хурдӣ сифатҳои лидериро доштам ва ҳамеша мехостам ки бонуи лидер шавам ва ҳамеша мехостам ки аз дигарҳо камтар бошад ҳам фарқ кунам бо дониш, бо маҳоратам ва бо дигар хусусиятҳоям. ҳамаи номзадҳо гуфтанд мубориза сахт ва ҳақиқӣ буда дар он ба ягон найрангу тақаллуб роҳ дода нашуд. президент ҳам на як умрӣ, балки танҳо барои 1 сол интихоб гардид. номзадҳои ноком метавонанд соли дигар боз барномаҳои худро пеш гузоранд ва бахти худро санҷанд. акнун Абдуғафур бояд ваъдаҳои пеш аз интихобиашро иҷро кунад. вай мехоҳад мисли дигар кишварҳои демократӣ қолабҳоро барои ҳамсолонаш шиканад ва барояшон имконатҳои наву рангин фароҳам орад. дар ин кор ба муовинаш Динара ва вазирони ҳукуматаш такя хоҳад кард. ما گفتیم که همین مکتبه اقلا هفته باشد، اگر 2 هفته 1 هفتهش بی فرم شد 1 هفتهش فرم شود. گفتیم بسیار بچه‌ها می‌خواستن که بی فرم بیان، لیکن گفتن که متاسفانه کردن نمی‌شود. از همین سبب به این پلان من نگفتن. интихоботи президентӣ ки дар мактабҳои кишварҳои ғарбӣ як чизи оддӣ аст, бо таъсиси омӯзишгоҳи нави Оксфорд дар шаҳри Хуҷанд рӯи кор омад. омӯзгорони ин таълимгоҳ мехоҳанд бачаҳо равандҳои демократиро аз хурдсолӣ омӯзанд. Детям надо давать чувство ответственности. аз ҳоло бояд дар наврасон эҳсоси бомасъулият буданро тарбия кард, барои он ки онҳо фаҳманд ки масъулиятнокӣ чӣ душвориҳои худро дорад. наврасон аз ҳоло чӣ гуна идора кардани гурӯҳи худ, ҳал кардани кадом як мушкил, муноқиша ё нофаҳмиро аз нуқтаи назари худ баҳс карданро меомӯзанд. Если учитель говорит у доски, это совсем другое. мактаби Оксфорд 2 моҳ пеш боз шуд ва ба 200 донишҷӯи он устодоне аз кишварҳои хориҷӣ дарс медиҳанд. вале нархи таҳсил дар ин ҷо баланд буда аз 2 то 4 ҳазор доллари амрикоӣ дар сол аст. дар бораи сифати таълим алҳол волидон натиҷагирие надоранд, аммо интихоби президент ба шогирдони мактаб хуш омадааст. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.